сандуқи байналмилалии пул барномаи нави худро бо ҳукумати тоҷикистон пешниҳод карда дасти кам барои ба даст овардани қарзи имтиёздор 4 шарт гузоштааст. ин ҳам дар ҳоле ки тоҷикистон аз соли 2015 инҷониб талош дорад аз ин ниҳоди байналмилалии молӣ кӯмак ва қарзи имтиёздор дарёфт кунад. тавсияи стратегияи сандуқи байналмилалии пул ба ҳукумати тоҷикистон ки санаи 9 октябр мунташир шуд дар он талаб карда мешавад ки барои устувории буҷа ва коҳиш додани риски буҳрони қарзӣ танзими фискалӣ ба роҳ монда шавад. дар бозори асъор амалиёти чандирии мубодилаи асъор беҳтар карда шавад. барои гузариш ба ҳадафгирии таворрум асосҳои сиёсати пуливу қарзӣ устувор бояд бошад. ислоҳоти бахши молия бо шумули ҳалли мушкили бонкҳои пардохтнопазир барои бозгардонидани эътимод идома дода шавад. тавсияи чаҳоруми сандуқи байналмилалии пул ишора бо мушкилии ҳалношудаи Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк аст ки 3 сол боз идома дорад. ин ду бонк аз соли 2016 инҷониб дар пардохти амонатҳои муштариёнашон оҷиз мондаанд. давлати тоҷикистон феврали соли 2017 барои наҷоти ин ду бонк Тоҷиксодиротбонк 2 миллиарду 250 миллион сомонӣ ва Агроинвестбонк 1 миллиарду 70 миллион сомонӣ ҷудо кард, аммо мушкили пардохтпазири ин бонкҳо ҳал нашуд. агар ҳукумати тоҷикистон ин ислоҳотро қабул ва иҷрои онро ба уҳда бигирад, интизор меравад душанбе аз сандуқи байналмилалии пул то $220 миллион қарзи имтиёздор дарёфт кунад. дар робита ба ин шартҳои сандуқи байналмилалии пул ҳукумати тоҷикистон вокунише накардааст.